Мана панҷумин тоқе ки шербачаҳои ноҳияи овозадори Темурмалик, мана бародари мо Ҳоҷи Имом айноми соҳибкорои фарид, паҳлавони ванҷи шербачаи ванҷ Шерафган гирифт. Ҳарифи ӯ Суннатулло паҳлавон, беҳтарин паҳлавони ноҳияи Рӯдакӣ. Айносшон як телевизори плоски калон, 500 сомони дига. Байни Шерафгану Суннатулло айносшон. Худоатону қувватия. Шамшод куҷоди? Қандил куҷоди? Саид Момин, Маҳамадрасул, Мақсади Ванҷӣ куҷоди паҳлавоно? Биёя. Карликов куҷоди мана? Якта барзагов меояд, яке паҳлавона мебинед. Ана қабул. Энаши. Мана акермо чемпиони Тоҷикистон Ҳоҷиҷон, чемпиони Тоҷикистон Комрон Карликов ҳафт гӯштиша медоне, гирандаи ҷоизаи ҷоми президент ноҳияи овозадори Ёвон оили Карликовҳо. Якта бута амраша мебинем. Комрон Карликов товақа гирифт. Абушана қавотиштоматӣ айнос якта барзагов. Худо ҳартона иқбол кунад. Ёвон Темурмалик айнос якта барзагов. Худо ҳартона қувват диҳад. Аллоҳу акбар. Дига паҳлавони зури айваз 100 кило боло. Туғурӣ? Ҳай баля. Қандил куҷоди айгар? Қандил, Саид Момин, Шамшоди Гармӣ, Маҳамадрасул, Абдулло, Ҳайдар, айноҳияи овозадори бачаҷон, Паланги Хатлон куҷо? Куҷо шид ки? Кромтуллоҷон ғайрат ку. Якта қолин, я набор. Меҳмонҷон, хушкелибсиз. Ба хотири ничия мана паланги хат фархор бародари мо Каромтулло Дуранка беҳтарин паҳлавони ӯзбекистонӣ қидӣ. Мана аз ҷониби хутон, аз ҷониби Ҳоҷи Имом бародари мо якта барзагов тувоқ монда буд. Комрон Карликов ноҳияи овозадори Ёвон гирифт. Паҳлавони шинохтай Абушана Темурмалик, ҳар душ паҳлавони шинохтан. Темурмалик Ёвон, Темурмалик айнос якта барзагови 7-8 сола. Худо ҳартону обрӯ туя. Чек барзагов. Маруҷон, ман ҳаме Фазлиддин паҳлавони барҷавониро медонӣ. Фазлиддин паҳлавон Сомонҷон, Маруҷон, Фазлиддин паҳлавон, паҳлавони балҷувонӣ медонӣ. Сомон 5 айносо. ҳамаи мо шумо маълум аст ки 2019-2021 аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст. Ҳамин шербак бачаки тоҷик дар ту ҷонум дар анамису бумурум ауси ягон ток нет 12 000 ат мекуна. Мана ба хотири шерба 12 000 я ҳамусам кар бирав. Кидан ва кардан пеш бирав. А усу ток нест. Апла хопла апла кидан 12 000 сомонӣ мана ай шери ана 1000 сум $100 ай номи анами шербача. Хуш ба ҳолот нағма кардан ки иҷи бенағма и ёвон нест, ири Темурмалик меган. То ари қирниризи пул наметиҳанд. Давай ярригуш ванҷа яки кул акисалом. И номуруз нагзашт, я номери дигар. Аппалия хуш ба ҳолот меҳмони соҳибкорони овозадори Темурмалик. Хуш ба ҳолот Муҳсайн. Бо ягон нағми дигам бикохилинго тавон мебараш. Намхелио як ду бор дигам пеш баро ба ҳамуси мерои медида хола. Аппалия ҳалолка ана ҷуру гӯш кун. Ай номи шери нар $100, ай номи акаи Саламшо Муҳаббату 100 сомон. 100 сомони палвону 10 000 бизнесмен. Ана ире бигӣ соҳибои мардум пеш бирав. Ире Темурмалик меган. И у тараф нест. Сафарбек Айрегар, Дадахон Айрегар, Азиз Айрегар, Шамшод Айғар, Мақсад Айван, Бачаҷон Ай Темурмалик, Одил Ай Ховалинг. Куҷо денохӣ? Ҳалол ҳалол. Комрон Каргиликов беҳтарин палвони Темуркиди ғолиб омад. Айносту биги я Барзагов Комрон байнда биши. Қабул. Чия? Иккита бигирад. Иши қабул. Ҳамая бародаро. Комрон дига ҳамашда ҷавоб. Бачаҷон ку, бачаҷон бе. Кор кун. Мардум беҳтарин ҳоҷи Имомҷон чизе худут гуфтӣ қабул шид, ҳечи мурчуд одур омад. Мана вазми 90-100 боло гуфтӣ. Барзагове ки шумо монде Комрон Карлику ноҳияи Ёвон Абушаҳнаи инавиҷангирӣ ғолиб омад. Мана талаби Комро Карликута шери нари майдон ноҳияи овозадори Темурмалик Исроил бо тахаллуси Исси нангу номуси Темурмалик карда. Ин нанги гӯштингирия, ягон нанги ваиш нест бачо. Иш кодеси гӯштинда медарояд. Исроил бо тахаллуси Исси Темурмалик Карликов Комрон Ёвон. Айношон чиай? ҳоҷи бо ӯ худут бумон. Айнош якта барзагов один плоский телевизор. Платонову иқбол. Темурмалик ана ҳамиҷо бигира бачо. Хош ба ҳолот. O'zbekchagi bo'rini otini olsan og'zini chiqarib chiqarib qoyni kazelni ichib ichib keladi. Siz bolasiz. Tak. Ana ana. Бачаки синфи 11 Ҳисори Ҳақназаруш ана мияй, ҳамин сол сетта ғолибияда. Ҳақназари Ҳисори Оташ Ёвонӣ ана мияй. Хушбаҳолот ба хотири қадам заранҷа намондани Ҳақназар Ҳисор якта яванский маэстро иски. Бародаро номуд кай. Шанамеш якта ғолибият дорад. Қабулай. Акемо анаме синфи 11 бачак баромадай ҳам мана карлик физӣ буд, ҳам Ҷонгир Маҷидов, ҳам сеп анамияй. Душноси ай Ҳисор Ҳақназар сетта мошин гирифтай синфи 11. Хуш ба ҳолут Ҳақназарҷон. Ҳарифиё Шаҳбоз якта ғолибият дорад. Темурмалик шаҳраки Кангур. Маъруфҷон биё ки иҷа биё, иҷа биё. Солимои шербачаҳои ноҳияи Темурмалик кам нест и кам шидиниам нест. Гуфт ёно буғузай зойде. Оиҷи шерои нар палвона ҳастанд. Якта зинда, я адёр. Якта сарка. Бародаро, дар гӯштини мирӣ нанг аст, мардӣ аст. Якта серкабуз, як адёл ай номи соҳибои майдон, ай номи собиқ чемпиони СССР, шербачаи Кангуртӣ акимана Тоирҷон Палавон, ай ҳами советский Темурмалик 1000 сомон. 1000 сомони пенсионеру 10,000 доллари бизнесмен. Ба хотири умуман авлоди Кукузуфо, ба хотири бародари мо акаи Тоир қити меҳмонош якта маэстро.